салом дӯстон, дишаб дар чанд кишвар бозиҳои муҳим дар доираи ҷои миллӣ баргузор шуданд. Мо имрӯз онҳоро таҳлил мекунем, ғалабаҳои муҳимро муҳокима мекунем ва мебинем ки кадом дастаҳо ба даври навбатӣ роҳ ёфтанд. Ва хотиррасон мекунам ки агар шумо мехоҳед бозиҳои калонро бо сифати хуб тамошо кунед, ҳатман ба телеграми ман обуна шавед. Дирӯз ман дар он ҷо бозии асосиро бо пахши мустақим нишон додам ва имрӯзам шумо метавонед бозии Арсеналро бар зидди Валенсия дар эфири зинда тамошо кунед. Ссылкаи телеграм канал дар комментарияи ин видео. Обуна шавед ва аз беҳтарин бозиҳо баҳра баред. Акнун дар ягон ҷо ба зур шинед, мо бошем сар мекунем. Жоао Феликс ҳамагӣ баъд аз чанд дақиқаи ворид шудан ба майдон нишон дод ки чаро Милан ӯро ба иҷора гирифт. Дар бозии дебютии худ дар ҷоми Италия муқобили Рома ӯ аз захираҳо ба майдон баромад ва фавран гол зад баъди партофти бозингари нави дигари онҳо Санти Хименес. То он лаҳза Милан аллакай 2-1 пеш буд. Тео Эрнандес ва Теми Абраҳам дар нимаи аввал гол заданд, аммо пас аз танаффус Артем Доубик ҳисобро наздик кард. Рома мехост бозиро баргардонад, аммо ду бозингари нав Хименес ва Феликс ин корро иҷозат надоданд. Натиҷа 3-1 Милан ба нимфинали ҷоми Италия мебарояд ва 2 апрел бо Интер ё Латсио бозӣ мекунад. Барои Хименес ин дебюти хуб буд. Ӯ дар Фейнорд нишонзани асосӣ буд ва дар 105 бозӣ 65 гол задааст. Ҳоло ӯ бояд дар Италия ҳам нишон диҳад ки сазовори чунин маблағ аст. Хеле ҷолиб аст ки 12 феврал ӯ ба Роттердам бармегардад, зеро Милан дар Лигаи Чемпионҳо бо Фейнор рӯбарӯ мешавад. Аммо пеш аз ин Милан бояд дар серияи А мавқеашро беҳтар кунад. Дар бозии навбатӣ онҳо бо Эмполи рақобат мекунанд ва мумкин аст ки Хименес ва Феликс бори аввал дар чемпионат бозӣ кунанд. Хуб, Жоао Феликс аллакай ба кораш сар кард. Аввалин бозӣ дар ҷоми Италия ворид шуд, гол зад, бозиаш хуб буд. Албатта ҳоло гуфтан барвақт аст ки ӯ метавонад Миланро ба пеш барад, вале оғози кораш умедбахш аст. Ӯ метавонад ба ҳамлаи даста қувваи нав замъ кунад ва муҳимтар аз ҳама хуб дарк мекунад ки чӣ тавр дар тактикаи Консенсау бозӣ кардан лозим аст. Худи Милан низ бозии хуб нишон дод. Кристиан Пулишич ва Юнус Муса аз аввал ба майдон баромаданд ва бозиашон бад набуд. Пулишич метавонист гол занад агар Абраҳам ба ӯ пас медод, вале дар маҷмӯъ фаъол буд. Муса хеле хуб кор кард. Дар муборизаҳои 1-1 устувор буд. Тӯбро ба пеш мебурд ва ба даста дар ҳуҷум кӯмак мекард. Аммо чизи асосӣ бозии хуби ду бозингари нав Хименес омад ва дар аввалин имкони худ партофти голӣ дод. Ин аломати хуб аст. ӯ ҳоло комилан мутобиқ нашудааст, вале аллакай ба даста кӯмак мерасонад. Ҳоло интизори аввалин голҳояш ҳастем. Шояд дар бозии зидди Эмполи аз дақиқаҳои аввал бозӣ кунад. Як чиз дигар низ ҷолиб аст. Ҳафтаи дигар ӯ ба Роттердам бармегардад. Фейнорд ӯро бисёр дӯст медошт, вале акнун ӯ либоси Миланро мепӯшад ва мақсади дигар дорад: кӯмак ба Милан барои роҳ ёфтан ба яккашфинали Лигаи Чемпионҳо. Ин як санҷиши ҷиддӣ хоҳад буд. ӯ аллакай нишон додааст ки метавонад дар бозиҳои муҳим гол занад. Бубинем ки дар Италия чӣ гуна бозӣ мекунад. Арсенал боз як бозии муҳимро бохт. Дар бозии ҷавобии нимфинали ҷоми Лигаи Англия зидди Ньюкасл дастаи Артета хеле заиф ва беидея бозӣ кард. Аллакай пас аз бохти 0-2 дар бозии аввал, канонироҳо бояд дар бозии ҷавобӣ ҳамаи чизро нишон медоданд, вале баръакс онҳо томоман шикаст хӯрданд ва боз бо ҳисоби 0-2 мағлуб шуданд. Дар маҷмӯъ бо 0-4 аз мусобиқа хориҷ шуданд. қаҳрамони асосии бозӣ ҳамлагари шведӣ Александр Исак шуд ки мудофиаи Арсеналро комилан шикаста кард. Дар дақиқаҳои аввал ӯ гол зад, вале онро бекор карданд. Ин ӯро манъ накард. Пас аз чанд лаҳза ӯ боз як зарбаи хуб зад, ту ба стуни дарвоза бархӯрд ва Ҷейкоб Мёрфи онро ба дарвозаи холӣ равон кард. Арсенал як шанси хуб дошт вақте ки Мартин Эдегор дар назди дарвоза боқӣ монд, вале зарбаи ӯ ба стуни дарвоза бархӯрд. Баъд як хатои бузург рух дод. Давид Рая ба Деклан Райс як партофти бад дод ки ӯ натавонист онро дуруст қабул кунад. Тӯбро Энтони Гордон гирифт ва ба осонӣ гол зад. Баъд аз ин Ньюкасл оромона бозиро идома дод, чунки Арсенал ҳеҷ хатаре эҷод карда натавонест. Садои охирини довар пирӯзии Ньюкасл ва нокомии Арсеналро тасдиқ кард. ҳамин тавр Арсенал боз аз мусобиқа хориҷ шуд дар як лаҳзае ки бояд хислати қавӣ нишон медод. Пас аз бохти аввал онҳо бояд бо тамоми қувва ба майдон мебаромаданд, вале мо чӣ дидем? Бозии беидея, беқувва ва пур аз хатоие ки дар чунин сатҳ набояд рух диҳанд. Агар як касро интихоб кардан лозим бошад ки сабаби ин бохт шуд, шояд ин Давид Рая аст. Партофти ӯ ба Райс хатои даҳшатбор буд. Дар нимфинали мусобиқаи муҳим зери фишори рақиб чунин партофтҳо хатарноканд ва чӣ шуд?
шуд? Хатои Рая, гум кардани тӯб аз ҷониби Райс ва голи осон барои Гордон. Аслан агар тамоми бозиро бинем, Арсенал бештар ба худ хатар эҷод мекард, на ба дарвозаи рақиб. Ҳам мудофиа, ҳам ҳамла, ҳама заиф буданд. Танҳо як лаҳзаи хуб буд зарбаи Эдегор ба тири дарвоза ва тамом. ҳоло саволи асосӣ, баъд чӣ мешавад? Ин на аввалин бор аст ки Арсенал дар бозии муҳим бе ҳамлагари воқеан хатарнок мемонад. Хаверц ӯ дар майдон набуд, гӯё тамоман бозӣ накардааст. Дастае ки барои қаҳрамонӣ мубориза мебарад, бояд як ҳамлагари пурқувват дошта бошад. Лекин ҳоло чунин Бозингар нест. Вале Ньюкасл чӣ? Онҳо хуб истифода бурдани фурсатҳоро нишон доданд. Бале, имсол онҳо дар аввали мавсим баъзе мушкилот доштанд, вале ба финал баромаданд. Исак беҳтарин буд. Суръат, техника, қувваи ҷисмонӣ, ӯ мудофиаи Арсеналро тамоман хароб кард. Хулоса, ин бозӣ барои Арсенал як занги хатар буд. Агар онҳо дар тобистон як ҳамлагари воқеан хуб нагиранд, пас чунин шабҳо бозам такрор мешаванд. Реал Мадрид боз як бозии душворро дар ҷоми Испания паси сар кард ва танҳо дар дақиқаҳои охир тавонист ғалаба кунад. Дастаи Карло Анчелотти бозам боварибахш бозӣ накард ва танҳо бо шарофати як лаҳзаи ҷодугарии як Бозингари ҷавон пирӯз шуд. Қаҳрамони ғайричашмдош Гонсало Гарсияи 20 сола ки дар дақиқаи 93 гол зад ва тимашро аз вақти иловагӣ халос кард. Бозӣ барои Реал бо хатогӯии зиёд оғоз шуд. Дар дақиқаҳои аввал Андреа Лунин аллакай маҷбур шуд ки чанд зарбаи хатарнокро баргардонад. Бо вуҷуди ин аввалин ҳамлаи ҷиддии Реал фавран натиҷа дод. Лука Модрич дар дақиқаи 18 гол зад. Баъд аз чанд дақиқа Эндрик ҳисобро 2-0 кард пас аз як партофти хуб дар назди дарвозаи холӣ. Аммо Леганес ҷавоб дод. Дар охири қисми аввал Хуан Круз пеналти зад ва ҳисобро 2-1 кард. Баъд дар қисми дуюм ҳамон Круз боз як гол зад ва бозӣ баробар шуд. Дар ин лаҳза Реал комилан бе ташкил бозӣ мекард. Винисиус кӯшиш мекард ки вазъиятро иваз кунад, вале ҳатто ӯ наметавонист ба даста афзалият орад. Вақте ки ҳама интизор буданд ки бозӣ ба вақти иловагӣ меравад, як лаҳзаи муҳим рӯй дод. Брайан Диас ки то он вақт чандон хуб бозӣ намекард, як партофти аҷиб дод. Гонсало Гарсия ки ҳамагӣ чанд дақиқа дар майдон буд, бо сараш гол зад ва Реалро ғолиб кард. Боз як бозӣ ва бозам нишон дод ки Реал мушкилоти зиёд дорад. Новобаста аз он ки онҳо дар Ла Лига пешсафанд, бозии онҳо дар сатҳи лозимӣ нест ва бештар аз ҳама ҷавонон наҷотбахши даста мешаванд, на ситораҳои асосӣ. Бозам ҳамон ҳодиса, боз як бозии ҷоми Испания, боз як бозии бад аз Реал ва боз як ғалабаи тасодуфӣ. Албатта, Анчелотти метавонад гӯяд ки муҳим ғалаба кардан аст, аммо биёед ростқавл бошем. Ин бозӣ комилан душвор буд. Леганес дастаи 16-уми Ла Лига, вале онҳо ҳатто аз Реал беҳтар бозӣ карданд. Агар Гонсало Гарсия гол намезад, натиҷа чӣ мешуд? Аввалан, бозии даста чандон хуб ташкил нашуда буд. Оғози хуб доштанд, аммо вақте ки Леганес фишор дод, Реал зуд мушкилӣ пайдо кард. Ин чӣ маъно дорад? Даста ҳоло ҳам омода нест. Дуюм, мушкилоти маркази майдон. Модрич гол зад, вале пас аз дақиқаи 60 дигар қувва надошт. Чуамени кори худро хуб кард, вале ба даста қувваи бештар дода натавонист. Брайан Диас ки дар охир асист дод, пеш аз он қариб ҳамаи қарорҳояш нодуруст буданд. Ҳамла бошад комилан нофаъол буд. Ҷуд Беллингем нест, пас Реал нотавон аст. Родриго ва Эндрик қариб ноаён буданд. Винисиус кӯшиш кард, вале ӯ танҳо бозиро наметавонад бурд кунад. Аммо як чизи мусбат ҳаст. ҷавонон нишон медиҳанд ки омодаанд масъулиятро бар дӯш гиранд. Гонсало Гарсия ҳамагӣ чанд дақиқа бозӣ кард, аммо қаҳрамон шуд. Хулоса, Реал бозам қадами пеш гузошт, вале мушкилот хеле зиёданд. Агар Анчелотти онҳоро ҳал накунад, ҷоми Испания барои онҳо бо нокомӣ анҷом меёбад. ва ҳамин тамом. Боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.